дӯстони азиз, ҳозир мо дар ҳафтум дарвоза тарафи мираж қарор дорем ва барои шумо хостам ҳамин намуд спорт стилёро нишон дидем. Якум ряд. Биёед ҳамин широки ряде ки якумай анамо рӯбарӯи ҳамо якум дарвозай. Амо анам хел спортивниёро мефурӯшанд. Кирто ҳастай, двойко ҳастай. Аз 150 сомон то 170 сомона. Ина бинед чӣ қадр хушрӯакан. Двойкош ҳастай. Худшон тоқош аст. Ани тарафта боша ино дарозтаракан спорт стил. То размери 52 доран. Ино 100 нархи ваеш донаш 170 сомонӣ. Материалш хушрӯай. ҳечи намеша. Чӣ хеле ки ба мо фаҳмонид фурӯшанда пад намезана. Иш аз шашум дарвозаи иш аз ҳафтум дарвоза шашум ряд. Ба навор гирифтагим анаи киртоям спорт стилан фасон. Инора нархошон киртора 140 сомон, 130 сомон, баъд ҳаст бо ина 180 сомона. Рости дар камера хушрӯ наомадай, цветошон аҷоиб фасонай. И тарафта бошад 140 сомон, 150 сомон кирто. Беҳад киртакои хушрӯ. Анаи Versace маламеркаяй ламираш 170 сомон. Иҷада боша бо ҳаст халато двойко. Аҷоиб хушрӯ 170 сомонӣ нархи донаш. Иям аз анами шашум ряди ҳафтум дарвозаяй. Ҳафтум дарвоза тарафи мираж бозори нав. Биёед иҷа беҳад чизои ами материалои хуб кати киртои фасон кардагиай, мисол римпиру дигар чизо. Ина Versace-ро аз наздик нишон додем то ин ки шумо бинед. 170-180 ам хел нарх дора, нархи донаш. Иҷа ина кирто аста 150 сомонӣ. То размери 54 дора ина киртои полосатӣ. Ям камакак спорт стилай. Ози бисёр духтарако ҳамин стилёро интихоб мекунанд ва ман кӯшиш кардам ки ҳаминора ба навор гирам. Хулос дӯстони азиз, ин буд видеои кӯтоҳак аз ҳафтум дарвозаи корвон. Бо мо бошед ва видеои ояндаро интизор гардед.